بخیر علا بالا برادر بخوای زوتی هم بفکر ما زوتی گرینشتین برادر بخیر گیزلا برادر بخیر بوقی نگی تیور اینا بخیر سیاه ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. бародарони азиз, хуш омадед ба канали таҷи хариду фурӯш. дар видеои имрӯза буқои калон ва миёна ҳастанд. ҳатман бародарони азиз видеоро то охир илтимос тамошо кунед ва дастгирии худро фаромӯш накунед. дар видео лайк монед ва видеоро падилица кунед. иншааллоҳ мо баҳри шумо беҳтарин видеоҳо мекунем. нархҳои дар трезара ина бегаи партофтем бо иншааллоҳ ояндада беҳтарин аварҳо мекунем. ҳатман шумо дастгирӣ кунед. иншааллоҳ мо видеои мехостагитон пешкаши шумо мекунем. худованд нигаҳбонтон боша бародарони азиз. мо боша видеоро сар мекунем. бахай зоти бародарон нархша 15000 мегӯянд. дар бозор чанд доран ака? 13600 дар бозор. тамошо кунед бародарон. бозорда 13600 розӣ нест ака. бахай сия нархш чанд шид ака? 9000. чико кар ака? 9000. бозорда чанд доранд? бозорда чанд шайсан? бозорда 8400 шайсан да бозор. бародаро да бозор 8400 шайсан. тоғри намегирам. бародаро бахай боқидаги тиёр. ин нархи чанд шид? 17000 гуфтаисаст. бозорда чанд доранд? 15-14 дар бозор карисанаш. бахара роҳат. бахай алабала бародаро. тамошо кунед бахара. ин нархи чанд шид ака? 20000. 20000 шумеда. ва бозор чанд доранд? бозорда чанд кайсан? 17 да розӣ нест. бозорда 20000. акам 20000 гуфтаисаст. дар бозор 17000 кайсан. дақиқа розӣ нест. вой ором ша ором. ин нархи чанд боша ака? 15. нархша 15000 гуфтаисаст. бозорда чанд доранд? ака 13200 да бозор кайсанаш. дақиқа бафин розӣ несте. бародаро бақа ин нархша чанд ки ака? нархи чанд ай? 17000 шумега. бозорда чанд доранд? 14 да. дақиқа бафин розӣ несте. шумо дилту чанд мехоҳ фурӯшед? хеле аст. бародаро бақай гизала. тамошо кунед бақара. роҳат кунед бародаро. ин нархи ҳардуша 31 гуфтаисана. ира қатинаи 16000 гуфтаисан шува. ту гуфтаисе? бародаро тамошо кунед бақара. айни мақсад боқидаги тиёранд. бақа бародаро тамошо кунед. нархи чанд шид? 14000. бозорда чанд доранд? 12-13 ҳар хел гуфтаисанд дар бозор. дақиқа розӣ нест. бародаро тамошо кунед. бақара бародаро бақа айни боқидан шай. нақша чанд кай ака ҷон? 10000 9000 гуфтаисан бозора. шумо 10000 гуфтаисед.
айни боқидан шай бародаро бақай алабала ака мумкина бизарем нақша чанд ка яка 9000 мегу бо савдо мешавад дар бозор чанд дорам 83 ҳар хелаё бародаро бақа айни боқиданаш бале ака ина бақаи сия чанд яка бақа 12 бозор чанд дора 900 бозор кайса бақара тамошо кунед айни боқиданаш бародаро ина бақа бародаро нархи чанд яка сари яка мефартой миён қаврта мекананд ин ютуб ҷои апас ниятари чизо нест ина нархи чанд яка 12000 гуфтаиса бухои зоти ҳам ба фикрмо зоти гиришти бухои зоти нархош чанди гуфти яка нархош 18000 шумо мегам бухора ина бародаро худтон тамошо кунед бухои бозор чанд бозор да чанд шудоран ака бозор 17 кар бозор да 17 кайса 16 ним 17 кайса дақиқа розӣ нести ба фикрам да 16 ним 17 розӣ нести тараф ями интернет мефармед бале ина бародаро айни боқиданаш бақа 11 ними ё гуфтаисе шуака 11 ним азориш гуфтаисан ина бозор да чанд шудоран ака ин дигариш да бозор чанд шукайсан 4 бозор 21 кайсан ҳар диша ира қатъи наи ҳар диша 21000 гуфтайсан розӣ нестанда 21000 бародаро ҳар диша 21000 да розӣ нест ина бақа бародаро айни боқидан шай дар бозори ҳоҷи шариф нақша чанд ка яка 10 нимаш мега бозор чанд дора саҳар 9 кар саҳар 9 кар ҳозир чӣ накайсан бародаро саҳар 9 кар ҳозир 9 кайсан бо ина бародаро бақаи айни боқиданаш нархи наво дар бозори ҳоҷи шариф ай бақа чанд шуда 7500 шуфтайса ё бозор чанд дора бозор 700 када надодум да 700 надодушина 700 ҷой мештагӣ шавад 700 ҷой мештагӣ шавад ина бародаро айни боқидан шай бародаро нақша чанд ка яка 6 ним карди бозорда чанд дорам 6 бародаро боқа айни боқидан шай ина бародаро боқа светзар нархша чанд ка яка нархи чанд
6 дана дудиша хеле мефора чанд фурӯшиш? 6 ним. 6 надудаста 6 ним мега кадебатия мақсад 6 ним розия. Бародарон бақа тамошо кунед. Нақша чанд каяка? 7000. Бозорда чанд дора? 7 кайсан бозора? Шумо чандш меге? 72, 73 боша, 100% ай. Карабинет айни бо бақай алабала айни боқидан шай лол боқидаги нест ҳавоия ба фикрам боқидаги нест боқидаги даст кам мақсаду қайне бо мешабо боқиш ин нархи чандай 6000-уш мега бо савдо мешава ам ҷой мешидаги 6 ҷой мешидаги 6 мешидаги 6000